درود همدیرانی عزیز. این پاцієнتی ما برادر بگیم که برادری مشترکه. انا کوکسارتروزی کسم درجه سیم میشه. توبت میکنه چند جا توبت میکنه خیلی شفاش نمیوه. امی کوکسارتروز ای ما در تجربه کاری دیدیم که ضررش میون میشه. میون که سوز کردی کانال را روی میکنی پداچ جدید قسم میشه. کوکسارتروز уже аму жидкость қабул мекунада баъд соз мешава чандин ҷо тобат мекунада мешава хат як рафиқаш ҳиндустон мерава дар оҷа оператсия мекунад меоя се равно пара соз намеша баъдирам тавсия мета мега ҳиндустон бира и касо айкиҷе бо адрес мура мефаҳманд мехезанд меоянд қатиш ду курс кор кардем шукронаи худо ина коксартрозшам соз шид хичам соз шид чандин шиносоша бо назди мо тавсия карданд ки ина дига ягон мамлакати хориҷа нарен ин амҷада духтури хумон ҳастанд қатъи шогирдош кор каресанд ёрдам мекунанд тобат мекунанд соз меши мере ина хай бо худшон чӣ гапи буга шумо чӣ хел азобо кашида будин ман доктор як сол зиёда ҳамин дарди по зону шуд чандин ҷо рафтам ҳамаш як пом буд пои чап сеюм стадия гуфтанд фақат ҷарроҳӣ протез мемонем гуфтанд ман рости гап дилам вай нашуд не гуфтаму гуфтам табобат канед хай табобат карданд ки и по якум дуюм степен шуд ҳар душ ҳама хел шуданд хай ҳиндустонам дарак ёфтем ки хай ҷарроҳӣ беоҳан ҳама хел вай мекунанд онҷа рафтанӣ шудем дараки шуморо ёфтем омодем хай ҳамин худованд шукри худованд ки хай нас шуош ҳаминҷа буда дуюм курс лечени ҳозир шукраш ҳама ҷо нағз дард ҳама чизо гум шудагӣ раҳравӣ ҳамаш соз шудааст хай раҳмат хай алоим худованд баракат диҳад ба кору касбтон дастон дарда набинад хай шукрона ки ана хай ҳамин ватани худмонанда мутахассисо будаанд ҳаминҷа табобат ёфтем ташаккур барои таваҷҷӯҳтон ина бинена ки ду даҳан сухани некаш моро хирсанд кард ҳами ба сухани нек ба рафтори нек ба гуфтори нек мо пеш мерем якдигара дастгирӣ карда метавонем пешравӣ карда метавонем худованд ҳамашона шифо буда саломат бошед.